уруҷи вируси нав дар ҷаҳон зери унвони COVID-19 таҳаввулоти нав дар ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодии кишварҳоро ба вуҷуд овард. фаъолияти фурудгоҳҳо ва гузаргоҳҳои сарҳадӣ зери назорати ҷиддӣ қарор гирифт ва парвози ҳавопаймоҳо маҳдуд карда шуд. идея аз мардум бар онанд ки ин раванд ба воридоту содироти молу маҳсулот бахусус маводи ғизоӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. аммо коршиносони соҳа назари дигар доранд. бино ба сабабе ки дар баъзан давлатҳо яке чорабиниҳои маҳдудии карантинӣ гузошта шудааст, буду боши шаҳрвандон, яъне ки ҳамкории тиҷоратии байни соҳибкорон ва ширкатҳои истифодакунандаи хориҷӣ дар ин ҷо коҳиш ёфтааст, яъне муроҷиат намекунанд ва миқдори маҳсулоте ки мисол ба ҷумҳурӣ меояд нисбатан ба кам шудааст. дар дигар номгӯи маҳсулотҳо бошад баръакс, масалан маҳсулотҳои ширӣ ки аз ҳамсояи наздик ё ки кишварҳои хориҷи наздик ба мо ворид мекарданд, имрӯз воридот нисбат ба 3 моҳаи соли гузашта зиёдтар аст. ва дар ин ҷо яъне ки агар гӯем ки оё таъминоти аҳолӣ ба маҳсулоти озуқаворӣ пурра мешуда бошад, мо боварӣ комил дорем ва гуфта метавонем ки ҳукумати ҷумҳурии Исламӣ тамоми чораҳои ҷӯй истодааст то ба ин ки захираи маҳсулотҳои ғизоии аввалия, ниёзи аввалия аз сабаби истеъмолӣ пурра таъмин карда тавонад. ва имрӯз имкониятҳои ҳукумати ҷумҳурии Исламӣ ҳаст, чунки мо ҳамчун шарики стратегии ҷумҳурии Қазоқистон барои дастрас кардани орд ва гандум бо дигар кишварҳо бошад барои дастрас кардани дигар маводҳои ғизоӣ, яъне шаҳрдомҳои тарафайн дорем ки ин дар доираи савдои умумии ҷаҳонӣ ва савдои дохила, яке фазои озоди савдо метавонем ки мардуми худро пурра ба маҳсулотҳои ниёзи аввалия таъмин намоем. масъулини соҳа мегӯянд ҳатто дар давраи карантинӣ мардуми кишвар аз норасоии маводи ғизоӣ мушкилӣ нахоҳанд кашид, зеро тибқи созишномаҳои ҳамкорӣ воридоту содироти молу маҳсулот боркашонӣ миёни Тоҷикистон ва дигар кишварҳо қатъ намегардад, чун ҳамкориҳои стратегии мамлакат бо кишварҳои гуногун имкон медиҳад интиқоли молу маҳсулот идома ёбад. аз ҷониби дигар захираи кофии маҳсулоти ғизоии ниёзи аввал дар анборҳои мақомоти марбутаи кишвар баҳри таъмини мардум ҳангоми сар задани ҳолатҳои фавқулода ба роҳ монда шудааст ки ин ҳолат худ гувоҳӣ аз пешгирии баландравии нархи ин навъи маҳсулот ва пешгирӣ аз камчин шудани он хоҳад шуд. оне ки дар бозор баъди эълон шудани карантин ё ки гузоштани маҳдудият дар марказҳои савдо, дар нуқтаҳои фурӯш ё бозори истеъмолӣ болорои нарх аз эҳтимол дур аст. фақат мардум бояд ҳаминро дарк кунад ки ба он хотир маҳдудият мешавад ба ҷои умум, ба ҷои яъне ки бисёр одам иштирок накардан, ба он хотир аст ки панҷшаи бемориро гирифтан зарур мешавад. боқӣ дар ҳам болоравии нарх, яъне ҳам таъмини маҳсулот аз ҷониби ниҳодҳои дахлдори ҳокиматӣ зери назорат қарор дорад ва болорои нарх эҳтимолият дорад дар баъзан номгӯи маҳсулотҳо, тавре ки аз ҳодисаҳои рӯзаи аввал бояд мардум дарк кунад, фақат ба он хотир, на ба он хотире ки мисол маҳдудият кардан пурра аз фурӯш мондан ё ки ба мардумро ба маҳсулот таъмин кардан аст, ба хотире ки беморӣ паҳн нашавад. ҳар як соҳибкор ё ки ҳар як шаҳрванд инро дарк мекунад ки эҳтимолияти яъне ки ҳамин хел истифодабарии фурсатҳо ҳаст. метавонад ки аз фурсат истифода барда нархро боло кунад ки тавре ки дидем худи дар лаҳзаи дурӯзае ки ҳамин ҳодиса яъне ки рух дод, аллакай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ниҳодҳои назоратӣ яъне бо истифода аз имкониятҳои худ яъне ки мардумро бо орд таъмин кардан, ҳатто бо ҳолати рӯзи фурӯши нархе ки пеш аз ин буд, аз ин ҳам арзонтар. хоб ин болоравӣ ба таъсири худро албат нарх бо асъор як муносибати дорад, ин болоравӣ шуданаш мумкин аст, лекин чизи дигар аст ки захирҳое ки дастрас карда шудаанд, инҳо бо нархи пешина дастрас шудаанд, яъне ки захира дар анборҳои нигоҳдорӣ мавҷуд аст ва барои назорати ҳамин албатта аз тарафи ниҳодҳо назорат мекунанд. кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чун ниҳоди ваколатдор оид ба пешгирии воридоти молу маҳсулоти пассифат дар ин муддат
назорати бехатариро ҷонок намуда дар пешгирӣ аз осебпазирии сокинони кишвар саъ мегузоранд. ҳамзамон аз мардуми кишвар даъват ба амал оварда мешавад зимнан талаботҳои қоидаҳои санитариву гигиениро ба хотири пешгирӣ аз сироятёбии ин вирус риоя намоянд. ба тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дурӯст карда мегӯям ки бо ягон хел овозаҳо бовар накунанд ва фақат яъне ки он чорабиниҳое ки карда мешавад дар тамоми бозорҳои истеъмолӣ пурра фаъолият мекунанд, аммо чорабиниҳое ки гузаронида мешаванд фақат ва фақат ба хотири пешгирии воридшавӣ ва паҳншавии беморӣ аст. ҳар як шаҳрванд бояд дар ин ҷо худ масъул бошад, ҳам дар харидори маҳсулот, ҳам дар риоя кардани талаботҳое ки аз тарафи созмони умумиҷоҳии тандурустӣ яъне пешниҳод гардидааст. назару андешаҳои фаъолони ҷомеа ба ҳолати мавҷуда бозгӯи он аст ки имрӯзҳо шаҳрвандони ватани азизамонро мебояд ба ҷои ташвиқи овозаҳои бардурӯғ ва воҳимаангезӣ миёни ҷомеа талаботҳои муқаррарнамудаи мутахассисони соҳаи тибро бо мақсади пешгирӣ аз гирифторӣ ба коронавирус риоя намоянду бо ин васила худ ва наздикони хешро ҳифз намоянд. мавриди зикр аст ки аз рӯи маълумотҳои оморӣ беш аз 90% афроди мубтало ба коронавирус имкони табобат доранд.